ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарон, мисли дафъаҳои пешина нашавад ки гӯед ки нафаҳмидем, барвақттар нагуфтед. аз ҳамин хотир мо тасмим гирифтем ки барвақттар шуморо огаҳ кунем ки як ҷамъомади калони бизнесменҳои тоҷик дар Москва шуда мегузарад. ин числаи 11 июн аст. шуморо даъват мекунем, на танҳо бизнесменҳо дар онҷо ҳама омада метавонанд. ва ҳамчунин 4 июн якшанбеи оянда дар Питер шуда мегузарад. дар Питер 4 июн, дар Москва 11 июн ва рӯзи 18 июн ин мешавад презентатсияи курси Wildberries. 3 ҳафта, 3 рӯзи якшанбе пай дар ҳам вохӯрӣ аст. дӯстони азиз, дар 4 июн дар Питер ва дар 11 июн дар Москва киҳо омада метавонанд? Муборизҷон ба шумо мегӯяд озир. дӯстони азиз, ассалому алайкум. аллакай бисёри шумо огаҳ ҳастед ки мо чунин вохӯриро якчандта гузарондагӣ будем. бениҳоят вохӯрии хуб гузашт. бачаҳое ки омадан пас аз вохӯрӣ аллакай якчанд дошт барои худ инвестор ёфтанд, идеяи худро реализоват карданд. акнун дар ин вохӯрӣ киҳо иштирок карда метавонанд? Якум, бачаҳое ки дар сар чанд сол шуд идея доред, лекин намедонед чӣ хел идеяи худро пеш баред, чӣ хел идеяи худро реализоват кунед, аз болои вай кор кунед, ё ин ки маблағ надоред. боз як проблеми дигар ҳаст ки дар ин проблема дар бисёр бачаҳои мо аст. яъне дар ягон ҷо кор мекунанд, пул доранд, масалан 100 000, 200 000, 500 000, лекин намедонанд ки чӣ хели бизнес кунанд. дар соҳаи бизнес бисёр мушкилиҳо ҳаст ки баъзан ба минус меравед. барои ҳамин тавсия медиҳем ки шумо вақте ки ягон бизнес мекушед, ҳатман бо партнёр кушед. дар ин ҳолат шумо тез намесӯзед, тезтар пеш меравед. касоне ки идея доранд дар ин вохӯрӣ мо медӯед, инчунин касоне ки маблағ дореду намедонед ки чӣ кор кунед, шумо ҳам медӯед. шумо метавонед ки дар ҳамон ҷо бо якдигар шинос шуда ягон бизнеси навро тавлид кунед. инчунин бачаҳое ки масалан мехоҳанд ки аз корҳои вазнин, аз корҳои сиёҳ бароянд, кам кам дар соҳаи бизнесанд, шумо ҳам метавонед ки дар ин вохӯрӣ иштирок кунед. вақте шумо ин ҷо мебоед, тафаккури бизнесии шумо кушода мешавад. шумо оҳиста оҳиста метавонед ки яъне роҳи бизнесро фаҳмед. ман боварӣ дорам ки дар ин вохӯрӣ мо агар касоне ки иштирок мекунанд бебаҳра намераванд ва ҳатман барои худ як чиз гирифта оянда ҳаёти худро метавонанд ки тағйир диҳанд. гуфта намонам ки ин вохӯрии мо аз пештарафҳояш ба куллӣ фарқ мекунад. охирон вохӯрие ки гузашта шудагӣ буд дар Москав 300 нафар ҷамъ шудагӣ буданд ва ягон кас аз онҳо норозӣ набуд. вале бо инаш нигоҳ накарда вохӯрии ин дафъаинаи мо то дараҷае зур мегузарад ки мо дар ин вохӯрӣ мехоҳем даъват кунем баъзе спортсменҳоро аз қабили чемпионҳо, мехоҳем даъват кунем бизнесменҳои муваффақро ки аз саргузашти худ ба он ҷо бачаҳо гап зада, мотиватсия метиҳанд, роҳ нишон метиҳанд, ба ҳамаи саволҳои бачаҳо ҷавоб метиҳанд, суҳбат меравад ва ҳамчунин кофе брейк. мисли ҳар дафъа мо дар он ҷо суҳбат озод аст. микрофонро ба ҳар як бошанда, ҳар як иштирокчии зал метиҳем, худашро шинос мекунад. ӯ программист аст, ӯ дизайнер аст, ӯ фермер аст, ӯ чӣ аст, кӣ нест. мардем мо ҳамин кор мекунанд ҳамиҷа мераванд тоҷикистон, пула мехӯранд, мегарданд медиҳанд. бо миян кор мекунанд, бо мераванд мехӯранд, мегарданд медиҳанд. барои мо вазима ҳамин мисол хидмат партнёр гуфтам, ягон бизнеси ягон идея бошад, худро муаррифӣ мекунад, худро дар он ҷо реклама мекунад. баъд кофе брейк сар мешавад дар он ҷо ки барои ҳамин 500 нафар меояд, намедонам 1000 нафар меояд. ин аз шумо вобастагӣ аст, чанд касе ки биёед, агар марҳамат биёед. мо кофе брейк ташкил мекунем. ман ҳамин хел чою, печену, кофею ҳама тренинг ба ду қисм тақсим мешавад. як вохӯрӣ як қисм мегузарад, дар байн кофе брейк сар мешавад ки ҳама дар он ҷо бо якдигар суҳбат карда, чой нӯшида, чахчах карда, контактҳои дигарро гирифта ва баъдан бо давом метиҳем то охири вақте ки барои мо дода шудааст дар ҳамон зале ки мо интихоб мекунем. касе мехоҳад биёяд, марҳамат биёед, шанси хубро аз даст надиҳед. дар ин ҷо рақамҳои телефон аст ки метавонед муроҷиат кунед ва ҳамчунин телеграм канал аст ки силкаашро ман дар описания мегузорам. ҳатман бачаҳо биёед. 4 июн дар Питер, 11 июн дар Москва ва ҳамчунин 18 июн ин рӯзи презентатсияи курси Wildberries аст ки мо дар ин курс ба шумо чӣ чизҳоро дарс медиҳем, шумо мебинед, баъд хулосаи худро мебароед ки ҳамин курс барои шумо аст ё нест. дӯстон, як чиз дигарро бояд қайд кунам ки дар ин ҷо касоне ки бизнес ҳам доранд, шумо дар ин ҷо биёед. дар ин ҷо на танҳо конкуренсия, вақте бо конкурентҳои худ шинос мешавед, масалан 2-3 чойхоначи як ҷо мешаванд,
мефаҳманд ки онҳо то ин вақт масалан гӯштро мисол мерем ки як ҷо 500 рубл мекунад, як дигашон 350 рубл медиҳад. онҳо бо конкуренти худ маслиҳат мекунанд, дӯст мешаванд ва пас аз ин аз ҳамин яъне барои онҳо выгодно мешавад ки ҳамон маҳсулотро бо нархи арзон мегиранд. ин ки ду се конкурент акун онҳо конкуренте дӯст мешаванд, як ҷо мешаванд, ҳамон товарро агар ҳар яктошон мисол як продуктро 100 килограмм мегирифта бошанд, якҷоя мешаванд аз як ҷо 300 килограмм мегиранд ки агар то ин вақт онҳо нархи қимат мегирифта бошанд, боз нархи онҳо барои онҳо арзон мегардад, ҳам выгодно мешавад. хулоса дар ин вохӯрӣ бисёр плюсҳоро дорад. кӯшиш кунед ки дар ин вохӯрӣ иштирок кунед ва аз ин вохӯрӣ дер накунед. ман боварӣ дорам ки касе ки иштирок карда наметавонад сахт пушаймон мешавад. бале, мисли ҳар дафъа бачаҳо аз тамоми областҳо мебиёянд, ҳатман биёед дар наворҳои то он рӯзҳо ман бо худо хоҳад 2-3 навор дигар мегузорам ва номи меҳмонҳои асосиро ҳам ба шумо оҳиста мегӯем. ҳатман дар телеграм дароед, дар инстаграми мо обуна шавед ки мо дар он ҷо ҳар рӯз аз рафъи корамон сторис мекунему мефаҳмонем. он ҷо хабарҳо зиёдтар ҳастанд дар инстаграм. ҳатман обуна шавед дӯстони азиз ва худованд нигаҳбонатон бошад. шансро аз даст надиҳед. ба ватсапи ин рақамҳо нависед. бале.